Ассалому алайкум, дӯстон, мардум, тамошобинои канали мо. Ҳама каса хубен, тинҷен? Ма шумо дар як квартира беҳтарин навор мекунем. Дар ҳамин дом қарор дорад, дӯстони азиз. Иншоалло, ки маъқултон мешава. Квартира, дӯстон, дар цокольный этажай, не ки ай дигар цокольный ҳо фарқияти калон дорад. Дӯстон, худтон тамошо кунен, подъездора бинен да, чӣ хелай. Хуб, дар Душанбе, дар гардиши Ленинград, ноҳияи Рӯдакӣ, духонага, масоҳати 40 квадрат, дар этажи цокольный. Ватсап дастии соҳибхона рӯи экрани шумо, маълумоти бештарша мегирем. Дӯстон, ман дар бораи квартира полный маълумот метам. Ягон саволо боша, агар ҳамроҳи соҳибхона маслиҳат карда метонед. Хона бо чизу чора савдо мешавад. Дӯстони азиза, чӣ хеле ки мебинед, ремонти замонавӣ, дараҷаи олӣ қатъӣ. Ака мегӯяд, ки сум дар кор, савдош мекунам. Кадомитон дар кора, занг мезанед баъдан. Дӯстон, рақамҳои ма дар поён буромад. Мақсад мо, дӯстон, барои реклама чизе ки дорем, дар Ватсап муроҷиат кунед ё ки омада худмонам навор мекунем, дар фурӯш мегузорем. Оиди хона, дӯстон: фабрика Ленинград, наздикии масҷид, наздикии мактаб, наздикии магазино, наздикии аптекаҳо, садик, коллеҷи тиббӣ. Дӯстони азизо, транспортҳо ҳамавақт ҳастанд. Дӯстони азизо, бозорча, магазинҳои замонавӣ, хулоса, ки об, свет ҳамавақта. Аз квартира то 46-ум микрорайона 6 километр роҳ масофа дорад, дӯстони азиз. Хуб, 6 километр масофа, дӯстони азиз. Қариби колхози Россиядам, мақсад, наздик аст, дӯстони азиз. Ҳуҷҷатҳош шартномавӣ, дом навсохтагӣ, шароитош беҳтарин, ҳама шароитҳои хуба дорад. Масъалаи нархаш 248 000 сомон бо чизу чорааш, дар этажи цокольный. Дӯстон, ин цокольный, дӯстон, аз дигар цокольный ҳо фарқият дорад. Масъалаи тирезаш, мақсад, баландтаракай. Ака мегӯӣ, ки хеле якум этаж нево, хулоса, ки наздик ба этажи якум. Дӯстон, худтон бо рафта бинед, иншоалло, маъқултон мешавад. Кадомитон ки серьёзный харидорен, айнуми канали мо метавонед, дӯстон, муроҷиат кунед. Ҳамин наворда фақат лайк монед, дӯстон, дар канал подписаться кунед. Лайкҳои шумо, як лайке ки мегузорен, да 15 нафарда иншоалло Ютуб топ мета. Бо худо хоҳад, хонахароб пайдо мешавад, хона савдо мешавад. Чӣ хеле ки дидестен, хона кадом ҳолат, ремонташ замонавӣ, дараҷаи олӣ, хушрӯ кардагӣ, цокольный, 248 000, духонага, 40 квадратный метр. Маълумоти пуррашам метавонед занг бизанед, соҳибхона қатъӣ маслиҳат кунед. Бо чизу чорааш савдо мешавад.